вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон аз афзоиши рекордӣ ё бесобиқаи гардиши савдои хориҷии кишвар хабар дод. Тибқи иттилои ин ниҳод, дар соли 2022 ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ ба бештар аз 7,5 миллиард доллар расидааст, ки нисбат ба як соли пеш 20,1% зиёд будааст. вале чизе ки борҳо боиси нигаронӣ шудааст, ин тавозуни манфӣ дар гардиши тиҷорати хориҷӣ аст. Аслан тарози манфӣ доштани ҳамон гардиши савдои хориҷӣ на ҳамеша барои рушди иҷтимоӣ иқтисодӣ манфӣ арзёбӣ мегардад, чунки мо таҳлил кардем 78% воридоти молу маҳсулоти ҷумҳурии Тоҷикистон ин барои ба мақсадҳои рушд, яъне ҳамчун ашёи хом барои коркарди маҳсулоти саноатӣ ё ки таҷҳизоти технология барои баромодани истеҳсолоти маҳсулоти саноатӣ ва ба ҳамин монандо сарф мешавад, ки хонохо мисол ҷумҳурии Тоҷикистон ё иқтидори дар шароити ҳозира истеҳсол кардани ӯ технологияо надорад. ба иттилои вазорати рушди иқтисод, Тоҷикистон дар як соли ахир ба хориҷа дар ҳаҷми 2 миллиард 330 миллион доллар маҳсулот содир кардааст, вале дар ҳаҷми бештар аз 5 миллиард доллар ба кишвар маҳсулот ворид шудааст. масъулони вазорат мегӯянд, феълан наметавонанд чунин тавозуни манфиро баробар созанд. Агар баъзе маҳсулотро гирем, ба монанди гандум ӯ қадар заминои надорад, ки ин хеле гандум дар ҷумҳурии Тоҷикистон кӯрад, ва агар гандумам кӯрад, боз таркиби он ба гӯем ки он дараҷае ки гандум дар иқлими Қазоқистон ё ки Россия мешавад, ба ӯ дараҷа баробар намешавад, ё ки гӯем ки мо захираҳои нафтӣ надорем ва хонохо маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъро ворид мекунем, ки инҳоам барои рушди ҳамаи соҳаҳо, на танҳо нақлиёт, барои рушди соҳаи кишоварзӣ, саноат ҳама лозим ҳастанд. Яъне ин муҳим нест, ки мо якбора мо дар мумкин 5-солаҳо, 10-солаҳои минбаъда мо агар хоҳемам ҳамин тарози манфимона пурра ба нестӣ оварда наметавонем ва ин аз нигоҳи иқтисодӣ ҳам тавсия дода намешавад. молу маҳсулоте ки Тоҷикистон асосан ба хориҷа содир мекунад, ин маъдану консентратҳо, металлҳои қиматбаҳо, нахи пахта, алюминии аввалия, нерӯи барқ, меваю сабзавот ва семент аст. ба қавли намояндагони вазорати рушди иқтисод, фурӯши чунин маҳсулот дар бахши содиротии кишвар вазн ё ҳиссаи хосе доштааст. Тоҷикистон молу маҳсулоти гуногун аз қабили нафтиву фармасевтӣ, воситаҳои нақлиёт ва таҷҳизоти он, чӯбу тахта, нуриҳои минералӣ, либосу пояфзол, гандум, равғани растанӣ, шакар, меваю сабзавот, маҳсулоти гӯштиву макарониро аз дигар кишварҳо ворид мекунад. бархе иқтисоддонҳо бар инанд, ки то замоне тавозуни манфӣ дар доду гирифти мол идома меёбад, пойбандии кишвар аз бозори беруна боқӣ хоҳад монд ва ин ба нархи молу маҳсулот ва зиндагии сокинон бетаъсир намемонад. То ба ҳам дараҷа аст, ки вақте ки тавозун ин гуна агар бошад, вақте ки экспорти мо то ба ҳамин дараҷа агар паст бошад, агар пас эҳтимол пайдо мешавад, ки сатҳи зиндагии мардум ҳам кам ба мушкилӣ дучор шавад. Яъне ки чӣ қадар бо воситаи экспорт, бо воситаи содирот Тоҷикистон хурби асъори давлатӣ, асъори миллиашро дар сатҳи муайян нигоҳ медорад. ҳангоме ки агар экспорт кам шавад, агар дар ин ҳолат қурбҳои асъор гаронтар шуда мегиранд, қурбҳои асъори хориҷӣ. ин ба зиндагӣ, ба ҳаёти некуаҳолии мардум таъсири худро мерасонад. дар бештар аз 30 соли ахир тавозуни савдои хориҷии Тоҷикистон ҳамеша манфӣ арзёбӣ мешавад. дар гузашта коршиносон борҳо таъкид карданд, ки барои баробар намудани тавозуни гардиши савдои хориҷӣ, блоки иқтисодии кишвар бояд ба масъалаи ташкили корхонаҳо ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир таваҷҷӯҳи бештар диҳанд.